агар шумо дорои ҳисси шашум яъне шестои чувство рӯсо меган дошта бошед, сари вақт худро аз ҳар гуна ҳодисаҳо муҳофизат карда метавонед. Чӣ гунае ки ин духтар дар ин навор кард? Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб. Дар канали мо обуна шуда зангlaро пахш кунед, як лайки бо бигии дига ва мо наворро сар мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди нека. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. чӣ гуне ки мегӯянд саросемагӣ ин амали шайтон аст. боз ҳам як саросемагии ронанда барои ӯ мушкилӣ пеш овард. ҳатман ҳар яки мову шумо ба ин гуна ҳолатҳо ё ба ҳамин монанд дучор омадаем. ҳамин хел не? агар бале, пас дар комментария нависед ки чӣ гуна. издиҳоми нақлиёт дар шаҳрҳои серҷамъият яъне сераҳолӣ бисёр дида мешавад. дар ин ҳолат кори ронандагон камтар мушкил мегардад. ҳоло бошад ин як мошини хурдакакест ки барои ронандагон корро хеле осонтар кардааст, ҳарчанд ки фаромадан ва савор шудан ба ин мошин каме душвор бошад. тамошобинони гиромӣ, вақте ки ман ин наворро тамошо кардам, фикр кардам ки ин садама бо айби ронандаи мошини сурх ба амал омад. шумо ба фикри ман розӣ ҳастед? агар бале, дар комментария нависед, ва агар не, се равно дар комментария нависед ки чаро. ронандаи ин мошин мунтазир буд ки чароғак сабз шавад. ҳамин замон як ронандаи саросемаи дигар пайдо шуду бо ӯ сахт бархӯрд. ин мошини сиёҳ дар роҳҳо ромона ҳаракат мекард. ҳамин замон яке аз чархҳо канда аз мошин гурехта роҳи худро пеш гирифт. суръати аз ҳад зиёд оқибати хубе надорад. инро ҳамаи мо медонем. хоҳонем ки ронандаи саросемаи ин мошин сиҳату саломат бошад ва ин чизро ҳам фаҳмида бошад. ин дафъа ҳам боз як садамаи навбатии дигарро мебинед. дӯстони азиз, аз рӯи саросемагӣ ва ё аз рӯи нодонистани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ бошад, ман намедонам, аммо аниқаш ҳамин аст ки ба ҳар ҳол ронандаи саросема бо ду мошин бархӯрда, илова бар ин мошини худро сахт вайрону валангор кард. истеъдоди ин ронандаро бинед, аммо ман бовар надорам ки ин саҳнаи ҳақиқӣ бошад. шумо чӣ фикр доред дӯстони азиз? ман фикр мекунам шояд ин яке аз саҳнаҳои аз бозиҳои компютери бошад. маълум мешавад ки ин мард ба гурба писанд наомадааст. ба ҳамин хотир ӯро бо ҳар гуна ҳаракатҳое ки гӯё ҳуҷум карда, ӯро аз ин ҷо гурезонд. ин зану шавҳар мебели нав хариданд ва рахти хобашонро пӯшонданд то кӯҳна нашавад аз чанг. аммо вақте шавҳар хост ба болои рахти хоб дароз кашад, занаш афтид ва хурсандиаш ба хашму ғазаб табдил ёфт. модар дар ҳама ҷо модар аст. вақте дар мусобиқаи варзишӣ модар дид ки писараш ба чанги рақиб афтодааст, хост ки омада ба писараш ёрӣ диҳад. воқеан аҳсанд ба хотири модарҳо. имрӯз аввалин рӯзи кории ин ҷавон дар ошхона аст. ӯ лалиро бардошт ки дар болояш истаканҳои калони шарбат буданд, аммо онҳоро нигоҳ дошта натавонист ва аввалин рӯзи худро охирин рӯзи корӣ кард. шояд дар назари аввал шумо бинед фикр кунед ки ин мавҷҳои баҳр бошанд, аммо ин гуна нест. вақте ки абрҳои ғафсу зиёд ба кӯҳ бармехӯранд, ин гуна як шакли зебо, яъне як манзараи зеборо ба вуҷуд меоранд ки ба мавҷҳои баҳр монанд аст.